Прокуратури вилоят бо баррасии муроҷиатҳои шахсони воқеӣ ва ҳуқуқи таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда, дар ин давра ба прокуратури вилоят 3643 адад муроҷиатҳо ворид гардидааст. Бештари муроҷиатҳо вобаста ба замин 34,8%, тафтишу таҳқиқ 29,6% ва напардохтани маблағи алимент 15,3% мебошад. дар ин давра 1003 муроҷиат аз ҷониби мақомоти прокуратура баррасӣ гардида, аз инҳо 318 ё 31,7 муроҷиат қонеъ, 60 муроҷиат рад ва боз 625 муроҷиатҳо талаботи қонун фаҳмонда дода шудааст. дар маҷмӯъ дар ин самт 50 санҷишҳо гузаронда, баъри бартараф намудани қонунвайронкуниҳо 225 санадҳои прокурорӣ оварда 150 нафар ба ҷавобгарии интизомӣ ва 98 нафар ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуда, барои сари вақт баррасӣ накардани муроҷиатҳои зиёди шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ 13 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ҳозирини муҳтарам, самти назорати умумӣ яке аз самтҳои афзалиятноки фаъолияти мақомоти прокуратура буда, фаъолият дар ин самт беҳтар гардида. Дар ин муддат вобаста ба ҳолати риоя ва иҷрои талаботи қонунгузории ҷорӣ 1191 санҷишҳо гузаронида шуда, аз натиҷаи онҳо ҳамагӣ 22251 қонунвайронкуниҳо ошкор карда шуданд. бо натиҷаи санҷишҳо ҷиҳати пешгирӣ ва бартараф намудани қонунвайронкуниҳо 3952 амр, 407 адад ё 11% зиёд, 3054 эътироз, 309 адад ё 11% зиёд ва 1874 пешниҳод, 151 адад ё 10% зиёд оварда шуда, 3084 нафар ба ҷавобгарии интизомӣ, 223 адад ё 8% зиёд, 2791 нафар ба ҷавобгарии моддӣ, 774 адад ё 38% зиёд ва 6440 нафар ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуданд ки 446 нафар ё 8% зиёд мебошад. дар маҷмӯъ 20405 адад санадҳои этноӣ бароварда шуда, дар муқоиса нисбати соли гузашта, ҳамин давраи соли гузашта 1525 адад ё 8% зиёд гардидааст. бо натиҷаи санҷишҳо 804 парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. диққати асосӣ дар самти назорати умумӣ вобаста ба барқарор кардани зарар дода шуда, дар натиҷа маблағи 220,1 миллион сомонӣ барқарор шудааст ки 31,3 миллион сомонӣ ё 17% нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта зиёд мебошад.